ассалому алейкум дӯстон. Албатта намехостам ин наворро бо ин манзара оғоз кунам. Ният дига буд, лекин дӯсто чун вақтаи охир давраи дамгирӣ, энержигирӣ аст. Ва афсӯс, баъди энержигирии худ мо дар табиат чунин партовҳо мегузорем, ки ба фикрам наслҳою наслҳо мерасад. Медонед аҷоиботӣ дар чист? Аҷоиботӣ дар он аст, ки он сагу гурбаҳое, ки мо аз партовгоҳҳо меронем, аз шаҳрҳо меронем, бо мошинҳо пахш карда мекушем ҳамарӯза. афсӯс, онҳо ба фикри ман баъди худ чунин партова намегузоранд. баъди худ ана ин манзараҳоро, ин зебоие, ки мо омода аз он энержӣ мегирем. мақсад, агар мо ҳозир партовҳои худро бо худ набурда, коркард накарда ба насли оянда монем, пас фарқ байни мо ву онҳо чист? Бигӯед.